сабринаи назрӣ яке аз ситораҳои тоҷики пуртарафдортарин дар инстаграм рӯзи 23 декабр ҷашни арӯсӣ дошт. сабринаи назрӣ ба нашраи оила гуфтааст ки домод абдулло ном дошта соҳиби яке аз барбершопҳои машҳури душанбест. тӯи арӯсии ин ҷуфт шоми 23 декабр дар тарабхонаи якасарои пойтахт баргузор шудааст. ману абдулло тақрибан 7 моҳ пеш бо ҳам ошно шудем. шавҳари ояндаам хеле марди меҳрубон аст. ӯ ба ман қавл дод ки барои фаъолиятам монеъ нахоҳад шуд. мо бо розигии волидайнамон ба ҳам фотиҳа шудем ва тӯи арӯсиямонро шоми 23 декабр дар яке аз тарабхонаҳои зеботарини кишварамон якасарой баргузор мешавад. нақша дорем ки моҳи асалро дар шаҳри дубай гузаронем, хабар дода сабрина. сабринаи назрӣ яке аз маъруфтарин чеҳраҳо дар сегменти тоҷикии инстаграм дониста мешавад. ба саҳифаи сабринаи назрӣ дар инстаграм 644 000 обуна шуданд. Tú no pasó la deriva.